ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагитона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба саи мо рӯй, мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якм мошини фурӯшӣ аст бадро Opel Astra F ки дар кузофи седан молодёжни намхали свети вишневи олучагӣ соли барои 1997 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Абиё мотораш 6 литри простой, коробка механика, саистани мошин мегӯяд беҳтарин саистани ҳолат. Мошина мегӯяд нав мотор кадаги аст, балонош мегӯяд 90% аст, ҳуҷҷатош буд шудаги аст, чихолои нав, магнитофон ҳамаш кор мекунад. Мошин нахадо мегӯяд омада аз пеш бинем мегӯяд 100% 4 калпакҳои худаш ҳастае. нархи мошина баъдон 26000 гуфтасиям бо арзон ам мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Данғара. дута рақамошон аст, ҳардашон кор мегӯяд. рақамҳои мегафон ва вавилон аст, ҳардаш кор мегӯяд. конкретно одамони харидор боша мегӯяд бо арзон мекунем. мотор нав, балон нав, салон тоса, чихолои нав дар ноҳияи Данғара қарор дорад. нархшам арзон аст ки 97 сола ин хеле мошино ёфтан қина. марама дигар маълумотша аз рақамошо гирен. хоб баъдон аз шумо хоҳиш ҳамин ки лайкотон нагузоред ва имконат бошад навори моро дар васаимотон падиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадро Mercedes-Benz C-класса ки сечкаи простой соли барои 1994 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё мотораш 8 литр, коробкаш механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин мегӯяд ду балони пешаш мегӯяд пачка, ду балони ақиб средни, аккумулятори нав, 4 диска дорад. хадавои ақиб мегӯяд кадаги ҳаст баъдони азиз, балону нав дуташ миёна. хоб мошина срочно мефурӯша мегӯяд бо нархи 32000 сомонӣ бо арзон ам мешавад мегӯяд. радной краскам хел сафедаи светош. кадоме ки конкретно харидори наличи мегӯяд бо аз 32000 сомонӣ арзонтар ам мешавад. 94 солае ки мошин нахадоае. ба кадоми шумо ки маъқул аст, номерошо мегафона кор мекунад, марама тамос гирен. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт. марама занг занен. агар шумо давомхали мошинои фурӯшии майда, мошинои боркаш, хона, замин, квартира ягон техника барои фурӯхтан бошад, марамат сурат маълумот чароӣ кунед, мо ҳам хел реклама мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Opel Astra F ки дар кузофи хечбека намхали свети вишневи олучагӣ светае. соли барои 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё мотораш 6 литр, коробка механика, мошин мегӯяд 100%. расходи мошин мегӯяд фақат ҳам як краска берунӣ мегӯяд краскаш мекунед, дига ҳамаҷош 100% мегӯяд. мотор беҳтарин, балон нав, хадавои кадаги газ бензин кор мекунад. задаги пӯшидаги надорад, 4 диска, 4 балонои соза. салоншам тоза мегӯяд. мошин 95 сол, фақат ҳам як нарӯшка краска мекунем мегӯяд. тамоме ки яхе ҷош краскаш безеб шудаги ха кор дорад. нархи мошина мегӯяд 16500 сомонӣ гуфтасем. нархи ахиронша мегӯяд дига арзон намешавад. 95 соли тоза мошин мегӯяд. задаги пӯшидаги варид надорад, фақат ҳам як краска мегӯяд. кузов тоза, гарантия мегӯяд соҳибшон. қарор дар шаҳри Душанбе 16500 нархи ахиронош. марамат дигар маълумотша гирен. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Toyota Corolla аст ки соли барои 2007 солае ки бензини холия сӯзишвориш газ надорад. абиё мотораш 6 литри простой гуфтааст, коробкаш механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техники қарор дорад. 2007 сол. 4 диска дорад, 4 балонаи 670 кондитсионер, электропакет. мошин мегӯяд нахадо аст. нархи мошина мегӯяд 59 мегӯяд бо арзонам карда мешавад. омада аз пеш бинен савдо мекунем. 59000 сомонӣ 2007 сол нахадо қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. ноҳияи ҳамадонӣ қарор дорад. номерошон вавилон аст, кор мекунад. марамат тамос гирем, ба кадометон дар кор боша.
агар шумо дар ҳамхали реклама хона замин квартира бошад барои фурӯхтан маълумот сурат маълумот адреси район мо ҳам фурӯш дар мегузорем. аз шумо хоҳиши бардории мо ҳамне ки лайкотон нагузорен дарёғ надорен чӣ мошине ки дар ҳалқаи нависед албатта пешкаштон мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бардорон Opel Vectra A ҳастае ки соли барои шуш 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. автобио мотори 1.6 литри пластикови коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуб қарор дорад. 4 таблонаи 670%, 4 дискаи худаш салон тоза, раднои краска хеле кабуд. мошин мега хай кам меличовка кор дора мега дига ҳама ҷо 100%. нагуфтиян ки меличовка чи яъне ки камтар меличовка кор дорад меган. ай намедонам балонша мега дарунша мега инаша аниқада мегирен. нархи мошина 17500 сомонӣ гуфтеасям бо ягон сум дар назди капоти мошин алиш мешавад, яъне ки арзон мекунанд. мошин бошад дар ноҳияи ҷалолиддини балхи румӣ қарор дорад. тарафи Калхозобод Чапаев аз Қурроҳан болотар мешавад. 17500 сомонӣ бо ягон сум арзон мекунем. 95 соли тоза. хобномарошо 985 ва видео навистага аст. ба кадомитон маъқулай Vectra марамат срочна тамос гирем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бардорон бояд тайга аст Toyota Corolla ҳастае ки соли бароиши инашам 2007 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. автобио мотор 1.6 литри пластикови коробкаш автомат системаи мошин мега беҳтарин берасход. 4 таблонаи нав дорад мега 4 та диска, 4 та электропакет, коробка автомат, кондитсионер, балоносоз, задни камера, магнитофон, яъне ки мониторамаш кор мекунад. яксола ҳуҷҷатам дора мега мошин берасход бекамбудӣ намехел скамейкош навай ҳамаш 100%. мошина фақат мегири ҳай мекунӣ мега берасход. нархи мошина бардо 70 та гуфтесиям бо арзонам мешавад, яъне ки биё мегад аз пеш савдо мекунем. дар шаҳри Қурғонтепа шаҳри Бохтар қарор дорад. нархаш 70000 сомонӣ. ба кадоми шумо агар модо маъқул бошад номерошо мегафон навистага астае марамат тамос гирен. шумо дам агарам хали мошинаи фурӯш бошад роӣ кунед сурат маълумота мо намехе рекламада мемонем. агар мошин хар бошед дар комментар нависед кадом марка кадом солош мо албатта ҷудо карда пешкаштон мекунем. фақат шумо сабр кунед ва ждат кунед лайкотона дарёғ надоред монед. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бардро ВАЗ 21099 ҳастае ки соли барои 2003 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. автобио моторш 1.6 литр гуфтааст. коробкаш механика. ҳолати мошин мега хубай дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин мега яксола ҳуҷҷат дорад кадагия мегад нав мега газ часпондагӣ газ бензин кор мекунад. пул центразамок электропакетам дорад мегад. мошина иншоалло гир мегад, яъне ки баракат меби савд, яъне ки мошини хубае. вариантҳои алишиам ҳаста фақат ба 015 кадоме ки сумкати мегирад 10000 сомонӣ. бо ягон сумша арзон мекунем. бисёри баъд ягон сум арзон мешад 2003 10000 сомонӣ. алиш тоқа ба 015 ВАЗ 21015. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. бардони азиз ба кадомитон маъқул аст номерошон мегафон аст кор мекунад метавонед тоқа одамони харидор тамос гиред. бозам агар такрор шава узри зиёд лайкоту намонед дарёғ надорен навра силкаша подлиса кунед. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бардорон Toyota Camry ҳастае ки соли барои 2007 солае ки бензини холия свети серебристи гуфтага астаи соҳибуш. моторш 2.4 литра коробкаш автомата системаи мошин беҳтарин тоқа бензини холия 4 диска 4 таблонаи 80%, электропакет, кондитсионер, кожаный салон, мултирур ҳамаш ҳастаи мошин 100% бардорон Toyota Camry неки нафти американка ёки дубайска европа инаша аниқада мегирен. нархи мошина мега 75 та гуфтесиян, яъне ки арзон карданаша нагуфтиян. тоқа мумкин дар назди капоти мошин мумкин агончи арзон кунад. 75000 сомонӣ 2007 солае ки бардорон мумкин дар назди капот ягончи арзон кунад, не ки барои реклама пешаки арзон карданаша ҳичи нагуфтиян. мошин бошад дар шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад. ба кадомитон агар маъқул бошад ягон маълумоташ кам бошад ина рақамошон мегафон астае метавонед пурра маълумоташа гиред тоқа одамони харидор. аз шумо хоҳиш дорам ки беҳуда мегад занг назан одами коргаранд. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бардорон бояд тайга астаи Mercedes-Benz C-Class C-ка соли барои шуш 1995 солае ки 34 бензини холия газа
умуман мега дидагӣ нест, яъне ки газ ягон бор начаспонда, мега соҳибшон мошин хелаи дасти як одамда гаштае. Авио мотор 1.8 литр, коробка механика, сайстаи мошин беҳтарин. Ду дари пешаш электропакета, люк дорад, кор мекунад, центра замок, газ задагӣ нест, сайстаи мошин мегӯяд беҳтарин, 4 диска, 4 блонаи нав дорад. Мошин мегӯяд тоза салон, намихи радной краскае, яъне краскаша мегӯяд расходадор, ҳама ҷош 100%. нархи мошина 31500 сомонӣ гуфташа, нархи ахиронша мегӯяд дига ягон сомон арзон намешавад. хай кадоме то ки маъқул карда бошем, бор дар назди капот мумкин хаяки бо арзон мекунад, илаш аз шумо вобаста мекунад. 31500 сомонӣ мошин дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. Ва кадоме то маъқул аст, номерошон мегафона кор мекунад, неки нархша ахиронша гуфтае. мошини фурӯшии навбатии сабадро Opel Astra J ҳастае, ки соли барои 1999 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авио мотори 1.6 литри простой, коробка механика, сайстаи мошин мегӯяд беҳтарин, 4 та электропакет, люк дорад, кор мекунад, 1 сола ҳуҷҷат, хоб 4 та балонаи 80%, диска, радной краска хел савзае. мошин мега каунтарак мега меличовка кор дора мега дига ҳамаҷош 100%, 4 та электропакет, люк ҳамаш кор мекунад, фақат каунтар меличовка кор дора мегӯяд соҳиб бошад, неки нагуфтанд ки имина чӣ расход дорад, чӣ кор дора нагуфтанд. барои ҳамин худатон тамос гирифта мепурсед. мошина мега дига ҳамаҷош 100% меличовка кор дорад. нархи мошина бадон 33000 сомонӣ гуфтесиянд, бо арзонам мешавад, яъне конкретна мошин дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад. ва кадоми шумо маъқул аст, номерошон тисела марамат тамос гиред. мошини фурӯшии навбатии сабадро Opel Vectra A ҳастае, ки светои сафед, соли барои 1999 солае ки бензин газ ҳардаш ҳастае. авио мотори 1.6 литри простой гуфтааст, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуб, яъне ки қарор дорад. инам хел свети сафеда, 4 балонаи средне 60%, 4 дискаҳои худаш, салон шамсуда, мошин мега нахадае. нашод задагӣ пӯшидагӣ ё ки мисол ҳуҷҷат и чизо маълумот нагуфтанд дӯстони азиз, яъне ки магнитофон люк дорад, мега кор мекунад, фақат ҳамин нашод ҳамин чизо маълумот нест, ҳуҷҷат ҳамин пӯшидагӣ ёша нагуфта, барои ҳамин тамос гирифта мепурсем. нархи мошина мега 15000 сомонӣ гуфтесиянд, бо арзонтарам мешавад, мега омада аз пеш бинен, мошин қарор дорад дар ноҳияи ашт. ва кадом то маъқул аст, номерошон тисела маҳрамат тамос гирен, лайкора гузорен фаромӯш накунед. мошини фурӯшии навбатии сабадрон ВАЗ 21014 ҳастае, ки мошинаи советский молодёжни соли барои 2005 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авио мотораш 1.6 литр, коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин, сайстани 4 та диска дорад, 4 та балонаи 80%, радной краска, салон тоза, магнитофон ҳамаш кор мекунад, мошин мегӯяд нахада омада аз пеш бинен, яъне ки савдо мешавад. нархи мошина 21000 сомонӣ гуфтесиянд, бо арзон савдо ҳам карда мешавад. одамони конкретна мехаранд, мега биен аз пеш, яъне ки аввал бире маъқултон шава, савдо мекунем. 21000 сомонӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе пойтахт. ва кадоме то ки маъқул аст, марамат номерошон мегафонад, тоқа одамони харидор занг занед. агар шумо давомхали мошини фурӯшии хона, замин, квартира бошад барои фурӯхтан, сурат маълумот чаро кунед, эълон дар мегузорем. ин буд 12 мошини фурӯшии мо. То видеои оянда худо нигҳбон ҳамаи шумо.